Салом бачаҳо, ман худи ҳозир аз отпуск баргаштам ва барои шумо анонсҳои ду муҳориба дорам. Якум, ин дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC Майами. Рӯзи 9 март дар UFC 299 ҷангвари вазни сабук сеюм рақам Дастин Порье зидди 12-ум рақам Бенуа Сендени. Бенуа Сендени 5 ғалабаи пайдарҳам дорад, ки дар ҳар яки ин муҳорибаҳо ӯ фавран ғолиб шудааст. ӯ гуфта буд ки худро БМФ-и нави UFC мешуморад ва ӯ имконият пайдо мекунад, ки ин чизро дар муҳориба зидди Дастин Порье исбот кунад. Ҷангвари сахте, ки доимо ҷангҳои ҷиддӣ нишон медиҳад. ҳар дуи онҳо барои ҷанг розӣ шуданд, аммо ҳар дуяшон муҳорибаи 5 раунда хостанд ва онҳо ин чизро соҳиб шуданд. Ин дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 299 мешавад. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Инак ҷанги навбатӣ дар турнири UFC 300. Рақами 1 рейтинги вазни сабук Чарлз Оливейра зидди 4-ум рақами рейтинг Арман Царукян дар муҳориба барои номзади довталаби рақами 1. Оливейра бояд ки бо чемп Ислам Махачев меҷангид. Аммо Ислам ҳоло ҳам худро баъди осеб барқарор карда истодааст. Царукян бошад баъди нокавти сахт зидди Бенил Дарюш баргашта истодааст ва ғолиби ин муҳориба бо Ислам Махачев меҷангад, вақте ки ӯ ин тобистонӣ бармегардад. Инак ин ду ҷанги калони мо барои шумо. Анонсҳои дигар рӯзи сешанбе мешавад. Баъди матчмекинг мо боз бармегардем ва рӯзи сешанбе вомехӯрем. ва дӯстон, аз ин суханҳои Дана Вайт фаҳмида мешавад ки Ислам то тобистонӣ намеҷангад. Лекин агар Ислам пеш аз моҳи Рамазон ҷангидан хоҳад, пас аниқ рақиби ӯ Ҷастин Гейҷ мешавад. барои ҳамин дӯстон хабарҳои навро интизор мешавем. шумо бошад дар канали мо обуна шуда моро пайгирӣ кунед. фикру ақидаҳоятонро нависед то боздид хонободу сарбаланд бошед.